ассалому алайкум дӯстон, умедворам ки хуб ҳастин. Ман чанд қабоз буд дар каналам видео напартофта будам, хостам камтар видео карда партоям. Видеои мо аз ҳамин ваймо мебинед ки дар бораи Фаберлик аст. Хостам камтар дар бораи Фаберлик гап зада видео кунам. Мегӯям Фаберлик дурӯғ аст. Дурӯғ нест. Фаберлик вақте ҳаракат кардӣ, баракаташ худованд метиҳад. Дар ҳама кор вақте ки ҳаракат кардӣ пеш меравӣ, чӣ дар кори давлат, чӣ дар мисол ягон фирма, ҳамае ки коре ки мо мекунем худмон ҳаракат мекунем. Ин фирма маъмухел аст. Вақте ҳаракат мекунӣ, мисол дар шумо ойлик мешавад, вақте ҳаракат намекунӣ дар шумо ойлик намегзарад. дар ин чӣ хел дар шумо вай ойлик мегзарад ки вақте ки шумо линия дошта бошед, линияатон мустаҳкам бошад, одамотон кор кунад, аз ҳамон сабаб дар шумо ойлик мегзарад. Баъдан занҳои хонашин, хоҳарони азиз, ман ҳамаи шуморо ба фирмаи Фаберлик даъват мекунам. номеро ман мемонам. Ҳар кас хоҳишманд аст, дар номерои ман занг зада регистратсия мекунам. ҳамроҳи мо метавонад кор кунад. дар ин видео чӣ боре ки мебинед, ин ҳамаш аз фирмаи Фаберлик аст. бисёриҳо медонанд, кор мекунанд. ман худам дар Москва зиндагӣ мекунам, очаҷонам дар Тоҷикистон. мара закасом ҳамаш аз Тоҷикистон аст. бисёр закасое ки мешавад Тоҷикистон закас мешавад. ман аз шаҳри Москва закас мекунам, очам аз Тоҷикистон получат мекунад. ин тӯи яхеш табор аст, закас карда буд. гуфтам камтар видео карда равон кунед ки ман дар каналам мемонам. ман бисёр закасом хеш таборо мекунанд, ҳамсояҳо мекунанд. одамо мегӯянд мо закас надорем. закас ҳаст. вақте ки ҳаракат ки кардӣ закас мешавад. мегӯянд мо дар ин фирма хона ба хона мегардем. хона ба хона очаи ман намегардад. очаи ман дар хона шишта ҳамсоя омада закас мекунанд. или хеши таборо фақат каталка мегирад, мебарад ва ё закас мекунанд. мо ҷароӣ мекунем. кори Фаберлик қиин нест. мисол вақте ки ҳозир ман дар Москва кор мекунам, мисол саҳар меравам бегамиё, аиҷа дар хона шишта, дар хонаи гармак просто шишта код зада оформид мекунем, халос. мо ҳамин хел кори худро пеш мебарем. шумо ҳам метавонед кор кунед. дар любой ҷое ки кор мекунед, шумо метавонед дар ин фирма кор кунед. кори давлат мекунед, дар ки ҷое ки кор мекунед. мисол ман дар Москва кор мекунам, боз ин корро пеш мебарам. шукронаи худованд ки мисол ман кор кардесам, хушрӯ, тавара баротам нағз аст. ман шикоят намекунам. хурсандам ки дар ин фирма кор кардам. ҳамаи чизое ки мисол худам дар кор аст мегирам, закас мешавад. худоро шукр. дар боло гуфта гузаштам ки номеро ман мемонам. ҳар кас ки хоҳишманд аст метавонад занг зада нависонад, ё ки нависонад ё занг занад. регистратсия мекунам, кори худро пеш мебарем. боқӣ дар паноҳи худо бошед. худованд нигаҳбони ҳар яки мо ва шумо. то видеои дигар. худо нигаҳбонатон бошад. Дихта ба ноз ноз дора ӯ қашангай, ҳусни зебо доради чашмош палангай. Дихта ба ноз роз дора дилаш сангай, ба як нигоҳш миллион ода ҷангай. Дихта ба ноз ноз дора ӯ қашангай, ҳусни зебо доради чашмош палангай. Дихта ба ноз роз сангай, ба як нигоҳш миллион ода ҷангай. ту нозукараш мака ҷону камкамаке, ма шеру таруна баҳри ту якдамаке. ту қанду асал ширину ягонам, ту
Tarih nafsınay parvona Кадам табуну уста Куш паронит как просто Ты ширинный зиндагиме домни мадмазель Аргапым барод рустай Тузив дурида оскар Ту мыхандивлек намешамаю хандоцель Дыхтаба ноз дора укашангай Усни зебо чашмош палангай Дыхтаба ноз дора дилыш сангай Баягни кош миллион да джангай Дыхтаба ноз дора укашангай Усни зебо дора ды чашмош палангай Дыхтаба ноз дора дилыш сангай Баягни кош Jak dunagil vechir sam shava Zebilunek Bogigilai Sad bogigil bau jak na shava Dani mi shav Воздушный шар, а ты старая горзунка Кидаешь что пара, а кен не гяка Дасты да дастым, мерем атуме хрем не мишара Маме бину мегун ки джунун тенара Себи ты я хайо динами барай Вахте кидер ми йом уикен те дара Вахте кидер ми рамбук кинара Маме бину мегун ки джунун тенара Себи ты я хайо динами барай